Салом алейкум, бародаро. Ина қарасочо якта жука дабаншон. Ина иш чубатия. Ина иш нари калонай, кала сфедаку қарасоч. Нари калонай дигарош маладоякан. این نری کلان بگیم هم لیاد داره هم بازی دارن و ایشان ناو کم کم پراندستیم. اینا برادرها галаноги ҳам ҳастай, лахмдор ҳам ҳастан. бачаҳое ки бо галаноги пирсак бидем. ина иш сапочкай, лахмиш камтаракай. ина иш галаногиай. ина иш лахмдора ина бо. ина ишам галаношкай. ҳай бародаро, каси дар маъқулай ватсап дар нависен барои нарх ватсапда чақчақ мекунем. инаи нарай бародаро. хай ёш ӯзи маълум нашкадиян нару модакшуно майдаян ёшон камта. ёшон ӯзи линка мекунанд, сафед мешаванд. ина ишам линка мекунанд, сафед мешавад ва ёшон чорнанос айтай чорнанос ҳам мумкин чорнанос шаванд. на нуло нохуно ама линка кунанд, оста оста сафед мешаванд. ина иш намедонам кдумиш сиза хостаю исиш сирхи дорад. сиза хост мешавад, чӣ мешавад галаношкаш.